ассалому алайкум бародарои ҷон, ҳама касо созони хубен, саломатитон хубен пешаи ҳама. Бародарои ҷон, чӣ қадр ки ба ҳамаи шумо маълум аст, имрӯз 4 август соат 9:54 ба вақти Тоҷикистон ва ба вақти Москва бошад 7:54. Бародарои ҷон, чӣ қадр ки меълум, курси имрӯза бародарои ҷон 1000 рубл 164 сомон, доллар бошад 10.26, евро бошад 10.45. ва нагуфта намонад бародарои ҷон, лайка биҷақед ва подписатсияро фаромӯш накунед. Ҳатман колокольчик каналро гирён кунед. аз видеои ҳаррӯзаи мо бохабар шавед. аз ҳамин канал бародарои ҷон, подписатсияро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии мо. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.